ассалому алайкум тамошобинони азизи муҳтарам ва подписчикони азиз, хуш омаден ба канали Бахтиёр Тиҷи. Қурби асрори миллӣ имрӯз 20 апрел. Дӯстони азизи меҳрубони ман, 100 евро 8527 рубл. Подписчикони азизи муҳтарам, 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 8110 рубл танҳо барои шумо. 100 евро дар душанбе 1352 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ювон 1245 сомонӣ. Нӯшаки ҷонат шава. Агар шумо як дона 5000 рубла перевод кинен, 787 сомону 50 дирам. Хитон хит кардастен ки рубл боло рафтай. Табрик мекунам шуморо. Як дона 2000 рубла 315 сомонӣ. Дар канали Бахтиёр Тиҷи обуна шуда лайкора зер кунен. Бепулайку бача. Имон International 157 сомону 50 дирам. Беҳтарин мошаллоҳ. Тавҳид банк 157 сомону 50 дирам. Умедворем ки боз ҳам мехеза. Алиф банк 155 сомону 50 дирам. Ногуфта намонад ки пеш аз ид курс мехама, баъдои ид бо мехеза. Эсхата 156 сомонӣ. Дӯстони азизи меҳрубони ман, видеоро падилитса кинен, лайка бигзорен, ҳама бинанд. Амонатбанк 157 сомону 50 дирам. Беҳтарин банкай, машоаллоҳ. Ва тамошобинони азизи гироми қадр, Орион банк 154 сомону 6 дирам. Лайкора зер кинен, мара илҳомум биёя то видеоҳои беҳтаринро барои шумо тақдим кунам. Душанбе сити хеле ғайрат карда 155 сомону 50 дирам. Беҳтарин, ай хохест. Спитамен банк 155 сомонӣ танҳо барои подписчикҳо ва барои тамошобинони Бахтиёр Тиҷи. Дӯстони азизи меҳрубони ман, ҳумо 156 сомону 50 дирам идои меомадагӣ қатъӣ табрик мекунамтон. Ва банки охирони мо Коммерсбанк 157 сомону 50 дирам. Аллоҳ ёру мададгоратон бошад. Лайкора зер кинен, обуна шавен.